Салом салом тамошобинони гиромӣ, хуш омадем ба канали мо. Имрӯз берун ҳаво хушрӯ. Мо нав омадем соат 9 вале ва хонаи очам шумон амин гила овардам ман. Ин гили искусственӣ на нилуфар андохтам монда. Анам хеле гилай ин. Рости каб ин гуд манда оқа маъқул несте. Хай овардам шочам ки ман ҷо надорам гирифта баршам. Ин гили хушрӯ манда маъқулаю, лекин аминаш безеб ки тобистон баҳору тобистону тирамо ҳамхе сабзи хушрӯ, зимистон пурра безеб шуда мерад. Ва бо ман ин гилаки манда беҳад маъқул будак. Очам гуфтанд ки гирифта баршам гили хушрӯ ҳай калон шудеста. Хай ин гила мана медонен. Ҳамина рости каб мехоҳам барои чим хел борик шуда аз ҳад рафта мехоҳам хел брам шав то ки ғафстарак шавад. Ва ман ин якта барги гул ғалтидак бироварданда даруни обда монда мехудоҷон мегӯм ки решак кунад барои ки дар ҳақиқат гули хушрӯ ҳай. Вай гулҳое ки инҷода буданд набуд якта муд фикус ва як намуди дигаш номашо намедонам че. Вай айман набуданд, ҳамсояма буданд. Роҳишон кардам ки барам шуна хаифта соҳибаш омадагӣ. Инҷа холӣ шуд барои ҳами ваёш майдатар ки ҳастанд. Майлиш. Барои ҳами вай тараф бурдам мондум шуна ки то ки ҳамҷода истад. Дод назан Нилуфар. Инҷа холӣ шуд барои ки ман имрӯз нияти уборка кардан дорам балкома. Пурра ман ин гилам бинен чӣ хел алоя, чӣ хел калон шудагӣ, беҳад калон шудагӣ ҳастае ки ин. Ҳама хеле мехоҳам инҷа пурра уборка кунам, чӣ хеле ки мебинед инҷа хела расво. Дадамшон кадо овардани ҳастанд. Барои ман гуфтам кадоҳотон оварда инҷа хушрӯҳак монед. Ва барои ҳамин вай сандуқам иноям мехоҳам ки ман ин тарафда монем хушрӯ карда. Баъд ҷо кушодтар мешавад, ба ҳазур мемонанд ва баъд вай стола мегирам, ман ин тарафда мемонам ки то ки кӯдакҳо вай тараф пеши кадоҳо нараванд он қадар. Ҳамон ҷоҳо порядок шавад гуфта хушрӯ карда монам шунам хел. Имрӯз ҳама хел нақшаҳо дорам. Ман нав омадам. Аввал мехоҳам ки вай кунам чӣ мегӯянд ягон хӯрок андозам, баъд ба ҳазур корома кунам гуфта. Мана михел тамошобинони гиромӣ, имрӯз меҳмон дорем мо. Мана Билол омадагӣ аста. Ин хонаҳои ма ҳамаша порядок кардам. Ин чӣ аҳвола Нилуфар? Чӣ ба ҷамъ намекардаи бо ваёша? хушрӯҳак ҳамаша ба ҳама нешишта бозӣ кунӣ, на? шӯрбо инҷода майда ҷӯшидестай, картошкаша андохтам, чизаша андохтам. Рости гап бо қоқ шудан, ҳама коро мондан, ҳама хел шиштам бекор, беҳиҷӣ. Агар не Сиёвуш, чӣ ба гаршок нагуфтен шумо? Чӣ ба гаршок нагуфтен? Инҷа бинан, ана голоста. Рафтем ман Сиёвушта овқот диям. Чӣ хел нағз инҷаҳо Сиёвуш дора пушт, инҷаҳо тоза пара. Рости гап нишон надодам вақте ки чӣ аҳвол буд. Инҷа метарсиден. Ман ай қаҳр мегӯем контейнери игрушкаҳоя ҳамаша гирифтам. Чӣ игрушкае ки зиёдатӣ ҳаст ҳамаша даруни ҳамун контейнерда ҷо кардам. Мишкаҳои зиёдатӣ ҳамаша ҷо кардам. ҳамаша ҳамун контейнерда ҷо кардам ва контейнера ба ҷо кардам. Сиёвуш шумо намемонин гап задан? Бо немегӯд. Дар инҷа танҳо ҳамин кубикҳое мондам, лега мондам, ҳамин мишкаҳои калона тамом. Дига мондагӣ ҳама чизое гирифтам. Сиёвуш, рафтем? Биё. Куклачиша гирифта биёд? Гирифта биёр ҳаваяҳо. Биё. Ман инҷода стирка мондам. Ва ҳозир яку посудаҳоро ҷамъ мекунам, плита мешум, чой монда дам кардам. Хайрат ки обо соати 3 буд омадам. Ва бо ҳамин детски омадем. Ин либосои рости каб умуман нарасидам. Вай болонгиш ҳамаш бар. Ино либосои кӯдакҳо ҳай. Гуфтам ки камод биёд, баъд ба ҳазур пурра ҳама либосои кӯдакҳо
зимистона ҳама чизои зимистонашон мебурам мегирам ҳамаша ҷобаҷо мекунам барои ҳамин либосҳои умуман нарасидам танҳо ҳамо игрушкаҳои ҷамъ кардам ҳозир мехоҳам як бор палисоз кунаму баъд поло як бор тоза кунам нилуфар тамошобинони гиромӣ бинен хамири ман чӣ қадр шудай имрӯз камтар дер кардам хамир барои ҳамин берун торик шудагӣ баъд хамири ман расида рости гап ман ягон кор накардам палисоз ҳеччи накардам шавҳарам занг задан қариб як ҳафта буд ки гап задагӣ набудем баъд шуда хеле гап задем барои ҳамин ягон кор накардам ман умуман ҳозир бинам ки хамир расида хамира вай карда монам звола карда монам хӯрокам мондаги ҳастам кӯдако датиям баъд ба ҳазур оста оста короям мекунам то соат 7 шуда овози кӯдакое бинам намехам тамошобинони гиромӣ ман аллакай як зволаи тӯна кардам ва рости гап як видеода ман нон пухта будам баъд бисёре гуфтанд ки шумо чӣ хел вай нона гул монден нишонтен гуфта ва имрӯз мехоҳам шумода нишон додан берун торикае барои ҳамин камтар торик тофтиста ихистам қайчи барои ошхонаҳай танҳо ман ҳамин ягон чизое ки истифода мебарам ва бисёртар нон агар гул монам ҳамин қайчия истифода мебарам ин қайчи ягон чизи дигар не танҳо барои ҳамин ошхона ҳастай хуб як дастам да камера як дастам кативай наметунам мана хел мебарем راستی گپ من هم تلفن هم نونا نگاه کردم هم بسکند ما بین نیلوفر да منم اما فکر برده مکن من انشاء میکنیم آزی من شبم باش ماده نشان میتیم انا میخوام یه خلاش قلون شده یه خلاش مایده شده Deniz kusuna birden. Xilbo yakçan namu didiga guyam metunam nekirim lekin on kadar nametunam haminash osonay gufta mekunam ana mixil shud nonimo xushru shud ajoyib bud hozir kaftonda memonam ва боз тамошобинони гиромӣ як лайфхаки дигар гӯем ҳама вақт нонда вақте ки тафтонда мемонеша ҳама вақт як бор об пошенша пурра хушрӯ баъд нонам хеле ялаққас мекунад ва ҳатман корчакати хеле мекунем ки то ки аз ҳад варами бад накунад бисёр мекунам ман ана мехел тафтонда мемонемша ай домашний якта сериал сар шудагиай ман имрӯзи дароз не ай ҳамин рӯз сар карда сериал тамошо мекунем вай бармон ҷонона ина бармон кира сеуша камера кунам ё шумоя не ман ноноя нишонтиам тамошобинони гиромӣ аллакай кӯдако бине нона шикаста хурдестам мана чанда 4 шудак ҳама хел ноно рости гап руғаншон накардам ҳама хел истудиян вай чихел обшунам чӯ шудам ҳама хел шудан гулдораш ҳама хел шуд гӯем гулдора гул кардагиш ҳама хел шуд тамошобинем вай да телефонда аз ҳадди бад субсуб тофтида лекин нахе сирхи бад нест ҳама хел инош луна инаш че да 4 нон кардем пакадитша мебарам дутаи дигаш хидмата сеушта пуфака пуф кардаем хирсан тамомо нилуфар фақат кору бураш нон хӯри сеуша бинам аман кино тамошо кардистам ман ягон кор накардам лабай майнаш ҳозир метавам телефонда очирад нилуфар меги телефона теб ман кино тамошо карда шитам тамошобинони гиромӣ саҳари насиб иншолло барвақт мехезаму нилуфар накун сиёвуш ҷишай саҳари барвақт мехезам корума мекунам корое ки имрӯз накардам хай гӯяк ҳамада
хай гӯен. Хай гӯ Сиёвушамада хай. Хай тамошобинони гиромӣ, то дидори оянда дар паноҳи Худо бошен. Эҳтиёт нерахтона. Нилуфар. Мася уже газидеста и птичка. Птичка газидеста. Поки.